барои гапи як довар нест хоҳари як муъмини дига мода хоҳар нест чӣ замон омад ки кас нагирад дасти ғалтида дарду гирия дига каса нигоҳ мекунем хандида чӣ замон омад ки дига барои гапи як довар нест хоҳари як муъмини дига мода хоҳар нест чӣ замон омад ки кас нагирад дасти ғалтида дарду гирия дига каса нигоҳ мекунем хандида чӣ замоне ки як дили беғам намебинам одами бедарду беалам намебинам чӣ замоне ки гум кард қадрша сухани модар гум шид бовари як байни акаву додар чӣ замоне ки ҳар кор дил хрошидан дора падар бемору писар суми мошин ҷамъ дора чӣ замоне ки духтар ба модари худаш соз нест ноҳақиёра дидан аст ба гуфтан овоз нест чӣ замон омад ки ёдамгарӣ ёдамо гумай қадам да дрони хунай ҳама да фикри сумай чӣ замон омад ки дигар да банда намондай сабр бемори бесунда беморхона надора қадр як аст да фикри тило як аст да фикри орд як аст зори фарзанда як аст кадеста я борт духтар агар пушти шуш кӯдакша мепартоя ов да бачаи ёш хичона овезон мекунанд дорда чӣ замон омад ки хафан одамои ҳақиқатгӯ нархи занқалинги ю буд нарх набуда шу чӣ замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай метарсем ай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон чӣ замон омад ки хафан одамои ҳақиқатгӯ нархи занқалинги ю буд нарх набуда шу чӣ замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай метарсем ай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон э худо танҳомо намонӣ замона сахти бадай идора кардан наметонам ай нафси бада чӣ замон омад ки зан ғайри шудора кавалер шуш марди кори ғариб худаш паноҳида вай бедухта ба гапи падар кам накард гаштани беруна неки барои парен хона шин шида бирид вена но духта хича духта озод местад да тай чодар баъзеш қадри ишқа боло медонай меҳри модар баъзеш ай падар да бисёр хизмати раис мекна чӣ замон омади замонара ки ҳис мекна барои ноболиғ озодай хариди арақ вино ноболиғ да сутучни кеве метан барои зино гапи камбағал беаҳмият агару гап гаҳварай ба баъзе духтари боя шавҳар ба ном шавҳарай чӣ замон омад ки даҳани як барбар дар замокай сарма дар санго задам нафаҳмидам и замона чӣ замон омад ки бӯи хун мекуна ҳар шамол нестай эҳтиромай ҷавонон нисбати калонсол чӣ замон омад ба фикри ту бугӯ ақидата ба фикри май замон замони ахиратай чӣ замон омад ки бӯи хун мекуна ҳар шамол нестай эҳтиромай ҷавонон нисбати калонсол чӣ замон омад ба фикри ту бугӯ ақидата ба фикри май замон замони ахиратай чӣ замон омад ки нарх дора савод дар донишгоҳ дар донишҷӯй бесавод ба савод як хел баҳо ҳама медонанд ҳар шаб чӣ гапо рафтесак да клуб аз шумо насиҳатгарен фақат дар комменти ютуб чӣ замоне фақат менависанд гапои дағалла вақте мебинанд да ютуб репери камбағалла чӣ гапай мухлиси конур нашаки ӯ кофирая мухлиси роналдо чӣ ҳар рӯз да тай эфире чӣ замоне ки ёшо фикри оянда намекунанд нашаманд кайфи таблетка наркоман баъзе зеко баъди бромадан ай дурун ба воля ай ёд меброрам паняткай худшона гапи вора чӣ замоне ки пацана мезананд да дига мактаб барои ки юдаи неву мехонад да дига мактаб чӣ замоне ки ҳама мехоҳа ҳаёт халява пацан да ҷураи кӯдакиш менависа заява чӣ замон омад ки одамо мегарданд тай ниқоб қини бачи дайдаи ҳаёт кардани интихоб чӣ замон омад ки ярӯси ҷурат барои сумтай вақте сумдори дакрук ба эҳтиром меганамта чӣ замон омад ки одамо мегарданд тай ниқоб қини бачи дайдаи ҳаёт кардани интихоб чӣ замон омад ки ярӯси ҷурат барои сумтай вақте сумдори дакрук ба эҳтиром меганамта зиндаҳора сурати мурдаҳо мекунанд нидора сурате ки дар варақатиш якчанд рақам дора чӣ замоне ки ҳама барои сум мекунад зиндагӣ ман барои сум реперам ту барои сум ғариби уш барои сум марди кори шай пушти сум нодаркор уш барои сум хизматгори шай пушти сум вазифадор сумай чизеки срокда ё кам мекна ё тинут кенти барат барои сум мефуршад любой минут чӣ замоне ки ишқ наметовад да чашми ошиқ то надошта боши кашилок да таи под мошин да
базе дыхта фарқ надора ки ту чанд солаи муҳимия ки ту соҳиби чанд замонаи видео барои сумай текстам барои сумай репам барои сумай блогам барои сумай чӣ замоне медонай ягон кас дар тамоми олам ки одам барои сумай ё сум барои одам чӣ замон омад ки дига барои гапи як довар нест хоҳари як муъмини дига мода хоҳар нест чӣ замон омад ки кас нагирад дасти ғалтида дарду гирия дига каса нигоҳ мекунем хандида чӣ замон омад ки дига барои гапи як довар нест хоҳари як муъмини дига мода хоҳар нест чӣ замон омад ки кас нагирад дасти ғалтида дарду гирия дига каса нигоҳ мекунем хандида чӣ замон омад ки як шидак маънои ишқи бозор ишқам нарх дорад ба худу шаршав пырай харидор фоҳиша бисёр шид намон қадри духтари тоза бачаҳо қаркин шиданд духтаро бенозанд чӣ замон омад ғарибон нолона най ҳамватан тоҷики худ шакидат кадестай братан замона гарени фачид ё мо ганда фачидем раи роста партофтему сини раи чап шидем чӣ замон омад ки да кайф мебинем оромира да прикадани кас як ё рехтан садра мира фаромӯш ке намози хайри саловоту савоба да мактаб авторитет гуфтем накуфтем савода ним зиёди мутахассисон намеарзанда коршон арзандаҳои коро ғариба хона да дипломшон дилошон дар ватан танҳо дар мулки ғариб сумдор қатӣ бесум гап намезана ранги қаҳрӣ чӣ замон омад ки хапан одамои ҳақиқатгӯ нархи занқалинги юбд нарх набуда шу чӣ замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай метарсем ай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон чӣ замон омад ки хапан одамои ҳақиқатгӯ нархи занқалинги юбд нарх набуда шу чӣ замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай метарсем ай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон бача барои суми туй да ғариби хаста шидак духта чандаста шидак бача дил шикаста шидак ҳама ҳарзати ҷои зангирои ҷахоли шидай шӯи духтари тоҷик марди хитоӣ шидай ман нацист нестм не ки алам мекунам мара духтари тоҷика меброран байни юқа марда ба дод задани горка мачак мекунам найлавш тоҷика туғри намегира да номуса нагаш чӣ замон омад ҳайрон мешам мардами беномуста духтари панҷсолара мекшанд таҷовуз карда натарси худо доранд натарси банда ба дунё и чӣ замона ябадӣ дирмаш кунанд худоё ман метарсам аи замона ки расво шидестай да байни миллати мо ҷангандоз бисёр шидестай мардами мо наврасид ба хурсандиву ба шодӣ Америка we don't need your radio озодӣ чӣ замон омад ки бӯи хун мекуна ҳар шамол нестай эҳтиромай ҷавонон нисбати калонсол чӣ замон омад ба фикри ту бугӯ ақидата ба фикри май замон замони ахирата чӣ замон омад ки бӯи хун мекуна ҳар шамол нестай эҳтиромай ҷавонон нисбати калонсол чӣ замон омад ба фикри ту бугӯ ақидата ба фикри май замон замони ахирата чӣ замон омад ки беқадрай оҳанги ҳақиқат беқадрай репе ки ҳақиқата чанд дақиқа боло гузара эстрада ба ҳофиза чахшру чаш зурми ёва духтарш не ки юқа не бачаш ҳофиза чанд сол шид соҳиби ду тарона ҳофиза ба дубай душид соҳиби мошини хона чӣ гуфтаси шонемси нагӯ ҳар хел гапора ту ба дасти худут фарёд кадести балора ки ба сарта биё яком рӯз репот мехӯранд сарта ба занг назананд биган пешвоз бигӣ аз ната чӣ замон омад ки гирди ҳар шерда ҷамшид шағол рӯза дига замонай шаво хиёле мекунам ростай ҳамиҷаш бародар мумкин ман ба ҷони хидма харидестам хатар ман мехонам ҳақиқат то репам сарма нахӯра ман ҳақиқат нахонам значит мисли ман репер пырай чӣ замон омад ки одамо мегарданд тай ниқоб қини бачидай даи ҳаёт кардани интихоб чӣ замон омад ки ярӯси ҷурат барои сумтай вақте сумдори дакрук ба эҳтиром меганнамта чӣ замон омад ки одамо мегарданд тай ниқоб қини бачидай даи ҳаёт кардани интихоб чӣ замон омад ки ярӯси ҷурат барои сумтай вақте сумдори дакрук ба эҳтиром меганнамта